Салом. Овоз ҳаст нест? Чӣ хеле овоз? Ягон кас ку хабар кунад овоз ҳаст бошам ва давом диҳем. Беҳтарин. дар сархони зебо салом алейкум, салом, хуш омадед. Муслима теҷи ассалому алейкум, алим хубен ва алейкум салом, шукри худо хуб тен, шумо созен хубен, хуш омаден. Талант таҷички салом акаҷон ва алейкум салом, хуш омаден. дар сархони зебо чӣ ҳол дорен ҳама каса? Шукри худо хубем. Муслима теҷи созен, шукри худо хуб, шумо созен хубен. хоб талант таҷички тенҷай. Муслима теҷи овоз ҳаст, хеле хуб, беҳтарин. Умар салом, ман дар ин бозӣ 500 рубл мемонам. Беҳтарин, ташаккури зиёд. Як нафар бозии имрӯза ва ояндара ба уҳда гирифтагӣ аст. Яъне гуфтанд ки касе агар ғолиб омад, он нафар метавонад ки бигем ки мукофотпазира 500 рубл ба одами ғолиба роӣ кунад. Яъне ин ҳафта ва ҳафтаи ояндаша. Хоб дӯстон, ҳафтаи гузашта камтар мушкилаи интернетӣ доштем. Яъне хуб набуд, маъзарат мехоҳем аз ҳаматон. Ва ин ҳафта давоми ҳамон бозии ҳафтаи гузашта аст. Давоми саволҷавоби ҳафтаи гузашта аст. Муслима теҷиҳо давом диҳен. Талант таҷики саволи англисия аралашан саволо. Яъне саволо 40 саволе 20 дар ҳафтаи гузашта тамом карда будем. 20 дигаш мондагия аз машад. Хоб дӯстони гиромӣ, камтар мунтазир шем барои хат омадеста. Хоб модар теҷи ситорамо ассалому алейкум. Дӯстони азиз ва алейкум салом, хуш омаден апаи ситорамо. Фарҳод ҳусейнов салом ака, дуюм лайк ва алейкум салом, хуш омаден. Муслима теҷи ва алейкум салом апаи ситорамо. Оилаи тоҷики дар Москва ассалому алейкум. Дӯстон админ устод салом ва алейкум салом, хуш омаден. Фарҳод ҳусейнов чӣ ҳол дорен ака? Шукри худо хуб тенҷ, шумо созен хубен. Сеюм лайк, оилаи тоҷик ташаккур. Казан теҷи ассалому алейкум дӯстони азизам, ҳама каса хубен ва алейкум салом, шукри худо хубем тенҷем. дӯстони гиромӣ, қоидаи бозӣ камтарак ин ҳафта ва ҳафтаи оянда тағйир меёбад. 40 сомон ваъда карда будем. Як бародари хайрхоҳ бозии имрӯза ва ҳафтаи ояндаро ба уҳда гирифтагӣ аст. Гуфтанд ки касе ки ғолиб омад 500 рубл ҳамон бародар равон мекардааст дар одами ғолиб. Бинобар ин касоне ки аз шумо ғолиб омаданд, дар зери ҳамин видео номашонро нависанд ки ғолиб омаданд, ё рақами телефоне монанд ё рақами картае монанд, чӣ хеле ки худшон дӯст доранд ва он бародар мегзаронад. Яъне ин бозор, яъне ҳамин ҳозир 23 август ва бозори оянда, якшанбеи оянда он бародар ба уҳда гирифтааст 500 рублӣ. Аммо баъд аз вай хуб ягон кас дигар агар пайдо шуд, хеле хуб. Агар пайдо нашуд, боз ҳамон 40 сомонии худмона давом медиҳем. ҳозираш ҳамон зурмон ба ҳамон 40 сомон мерасад. Хоб Казан теҷи устод сози нағзи кӯдакон асос. Шукри худо хуб тенҷ, ташаккур апай Казан теҷи. Улуғбек Шӯҳратов омаданд ассалому алейкум ва алейкум салом, хуш омаден Улуғбек Шӯҳратов. Амондара медия ассалому алейкум ва алейкум салом. Мустафо Хуршедов hello, how are you Мустафа? Казан теҷи сеюм лайк аз ман устод, ташаккури зиёд. Муслима теҷи Казан теҷи ва алейкум салом. хоб Умар 500 рубл мемонам. хоб беҳтарин агар аз ҳафтаи оянда не ҳафтаи дигариш агар омода бошен, шумо 500 рубл монед. Касоне ки ғолиб омаданд, яъне ки бурд мекунанд. хоб дигар комментария набошад. дӯстони азиз, касоне ки аз 1000 боло ҳастанд, хоҳиш мекунем ҳамин саволҷавоб ва як сабшеста монанд ҳақлан 10 нафар шем саволҳоро оғоз кунем. Барои ҳозир дар ман 3 нафар нишон додааст. Яъне камтарак зиёд шава бо хубтар мешавад. 10 нафар шава саволҳоро оғоз кунем.
ягон кас агар аз 1000 боло бошад сообщество гузорад беҳтарин мешавад. хоб оилаи тоҷик дар Москва савол хонед устод. Саволо тайёран. хоб ина 7 нафар шид, 3 нафар дига биёя оғоз мекунем. чанд одами нав ҳаст ку як дастгирӣ кунен. Бале, Фарухшо Саидов омаданд. Салому алейкум устозин, ҳама каса хуш омадин. Ва алейкум салом. Ташаккури зиёд бародар Фарухшо Саидов. Лола Малинова зака салом ба ҳама. Алейкум салом, хуш омадин апай Лола. Фарухшо Саидов чиба мурд? Як бор мурд, бале, дар байн як бор хомӯш шида буд. Димбура аз гирём кардем. Бахшиш зиёд касоне ки нороҳатшон сохтем. Дастархон зебо ман мондам. Сообщество ташаккури зиёд. Дастархон зебо. хоб боз 4 нафар шуд, 5 нафар шуд. Азиз Бобоев омаданд. Салому алейкум. Алейкум салом, хуш омадин Азиз Бобоев. хоб чо кунем, саволоро сар кунем, баъд ососа меоян а? хоб дӯстоне ки нав пайвастанд, мо дар ҳар як барнома 40 саволӣ дорем. 20таша ҳафтаи гузашта хонда будем. 20таша ҳафтаи гузашта хондем ва 20таи дигаш мондааст. яъне ҳамун ҳафтаи бозии ҳафтаи гузаштаро имрӯз давом метем. ва касоне ки ҳафтаи гузашта ҷавоб дода буданд, ин ҳаминҳо ҳастанд. Улуғбек Шӯҳратов 6 ҷавоб дода буданд. Фарҳод Ҳусейнов 4 ҷавоб. Дастархони зебо 2 ҷавоб. Тавозуни ҳақиқат 1 ҷавоб. Амондара медиа 1 ҷавоб. С-филм TG 1 ҷавоб. Имрон Судаиси 1 ҷавоб. Лола Малинова зака 1 ҷавоб. Очаи Лола 1 ҷавоб дода. ҳамун бигем ҷавобҳои эфири гузаштаам қабул ҳастанд. касе ки аз 10 ҷавоб зиёд ҷавоб дод, чи аст, ғолиб меояд. хоб чӣ бояд ахира шиди? Mustafa Khurshedov, how are you, brother? Sheikh Teji, salamu alaikum. I'm okay, Mustafa Khurshedov, and you? Savol butun, hoz tamom savolla mekhonем. Faqat charo ki ekran kamtar xira shid. Soat shida. Xo'p. Meravem. Аллакай 8 нафар шуд. хоб устозда иншолло ки меоянд. хоб барномаи 40 савол чӣ хеле гуфтем, қисми 4 аст, бахши дуюм, яъне қисми 4 ду тақсим карда будем. ҷае кас нависа саволо оиди чиан, саволо ардулашан. Очаи Лола гуфтанд мо дам сообщество. Ташаккури зиёд Очаи Лола, ташаккури зиёд миннат дорем. хоб ин саволҳои буданд ки дарси чиз барномаи гузаштада ҷавоб дода буданд. 20 савол. як кас нависа исломӣ нестми, исломӣ ҳам ҳаст, аралашана, яъне соҳаи забон, соҳаи таърих, исломӣ аралаш. хоб то инҷо омада будем. акнун саволи 21 мехонем. диққат кунед дӯстони гиромӣ. Саволи 21. ҳакер ба забони англисӣ аст. ҳакер ба забони тоҷикӣ чӣ тарҷума карда мешавад? Ба забони русӣ ба филм хакер мегана, хакер. Анамин хакерро ки ба забони англисӣ бигем хакер, ба тоҷикӣ чӣ тарҷума карда мешавад? Марҳамат.
ассалому алайкум дӯстони азиз. Ва алайкум салом апай ситорамо хуш омадем. хоб инҷа вақт ҷудо накардем мутаассифона, маъзарат, 1 дақиқа вақт дода мешавад. хоб Фарҳод Ҳусейнов хакер навиштен, не нодуруст. Очаи лола иншоалло занг мезанем, гап мезанем. Оилаи тоҷик дар Москва ихтиёркунанда, не нодуруст. Фарҳод Ҳусейнов ҷосус, не нодуруст. Дилшодҷон ассалому алайкум. Ва алайкум салом, хуш омадем. Дилшодҷон марҳамат. Савол ин буд ки хакер ба забони тоҷикӣ чӣ тарҷима карда мешавад? Дастархон зебо хакер не апайсторамо чи савол яъне хакер ба забони тоҷикӣ чӣ тарҷима карда мешавад? Яъне масалан хакер ба фикр ба забони русӣ хакер мешавад. Муслима теҷе наёфтам. Дилшодҷон ҳаким не апазанда у Сумая ассалому алайкум. Ва алайкум салом апай Сумая, хуш омадем. хоб ҷавоб нест. ташаккур барои лайктон, барои дастгириётон. Саломат бошед. вақти ба савол ҷудо карда шуда ба поён расид. хоб як бор аз компютер нигоҳ кунем ки баъзе вақт дар инҷа чӣ мерава, мисли спам мерава, бояд ки ӯро бикушоем. хоб нест. ҳако абенс созен хубен ҳама каса, шукри худо хубем тенҷем апай Сумая, шумо хубен тенҷен. хоб очаи лола навиштам взломщик ба забони тоҷикӣ очаи лола. хоб оилаи тоҷик хакер оқил доно не апай ситорамо зебоҷон салома. хоб казантеҷе пазанда хуш омаден. Саидмурод ТВ омадан. Салом бародаро, апаҳо созен тенҷен дунёи забонҳо ака созен сабша истифода кардан. Ташаккури зиёд акаи Саидмурод, ташаккури зиёд, хеле миннатдорем. хакерҳо не хакер шахсе ки паролля мекушад. Бале, яъне ҳамун ба забони тоҷикӣ чӣ тарҷима карда мешавад? Як калима аст, яъне ҳамун ба забони тоҷикӣ чӣ тарҷима карда мешавад? хоб ба филм ҷавоб нест. ҷавоба нишон метем. рахнагар. рахнагар ба забони тоҷикӣ рахнагар мешавад. шикананда қариб ки бале туғрӣ мегирад. шикананда туғрӣ мегирад, яъне мешканад, рахна мекунад. хуб ҷавоби Саидмурод ТВ-ро қабул мекунем, ба хотире ки ҳам рахнагар, рахна кардан, шикастан ҳардуш ба як маъно меояд. Саидмурод ТВ. як лаҳза. Саидмурод ТВ. хоб як ҷавоб. хоб яъне ҷавоба дидена рахнагар. диёр ҳаст дар экран нест. ин калима нафаҳмидам. бале баъзе калимаҳои забони тоҷикӣ аст ки мо ҳам бовар кунед якум бор мефаҳмемаш. хоб рахнагара. Саволи 22-ро мехонем. саволи 22. Hardware. Hardware калимаи англисӣ аст. Hardware ба забони тоҷикӣ чӣ тарҷима карда мешавад? Hardware. Hardware. апайсторамо программист. Программист барномасоз мешавад. Муслима теҷе ҳоди дестем беҳтарин. Саидмурод раҳмати калон, миннатдорам. хоб саломат сарбаланд бошед. хоб hardware вақт надодем дар инҷа. як лаҳза вақт будем. хоб сахт афзор. бале бале, то дигар успети вақт доданро намекунем. бале, hardware соҳаи программистӣ аст, соҳаи компютер аст. сахт афзор мешавад, яъне компютер аз ду қисм иборат аст. масалан қисми софтвер дорад ва hardware дорад. софтвер нарм афзор мешавад, hardware сахт афзор мешавад. бале, Фарҳод Ҳусейнов ҷавоб додан. 4 ҷавоб доштан, акнун панҷум ҷавобда мегзарем. яъне 5 савол ҷавоб додан.
муборак бошад. Фарҳод Ҳусейнов. Ба русӣ чия? Ба русӣ ростӣ намедонам ки ҳардвер ба русӣ чӣ мегӯянд ин калимаро. Сахтгир Шейх Теҷи. Фирдавс Муъминов сахтафзор. Бале, Фирдавс Муъминов дуруст, аммо якум бародар Фарҳод Ҳусейнов ҷавоб доданд. Агар дар экрани диста бошен, сахтафзор навиштанд. Хуб, мегзарем ба саволи навбатӣ. Хуб, аввал ҷавоба нишон тем. Сахтафзор. Хуб, Дилшодҷон, оборудование. Хуб, Мавлавӣ ТВ, салом алейкум. Ва алейкум салом, Мавлавӣ ТВ, хуш омадед. Саволи 23. Калима чист? Калима чист? Ин саволи соҳаи забони тоҷикӣ аст. Калима чист? Яъне як қоида аст, қоидаи калима. Чӣ хеле мегӯем ки исм чист? Исм он ҳисои нутқест ки дигар. Ба мисли ҳамин калима чист? Хуб, чӣ гапави мақсад шояд ки гуфтеста бошед чӣ гап айда иҷа барномаи 40 савол аст, савол-ҷавоб. Яъне марҳамат иштирок кунед, агар бурд карден, ҷои якум яъне ғолиб омаден, 500 рубл мукофот пулӣ дода мешавад аз тарафи як бародар. Ҳар рӯзи якшанбе аст барномаи 40 савол бо 40 сомон буд, аммо и панҷшанбе ва панҷшанбеи ояндаро як бародар ба уҳда гирифтааст. Яъне 1000 сом ҷудо кардааст. Яъне касе ки дар имрӯз ва якшанбеи оянда ғолиб меояд, 500 рубл ҷудо карда мешавад, яъне дода мешавад. Ва забону адабиёте ду ва зиёда ҳарфҳое ки дар якҷоягӣ як маънои томро мефаҳмонад. Ҳозир бибинимш апай ки бахшиш апа гуфтем, хиёл кардам ки ягон хоҳараи Шейх Теҷи. Як лаҳза хама бинемш ки қариб оварден. Шейх Теҷи қариб омаден. Ягон ҷавоб агар наёмад, баъдан ҷавоби шуморо қабул мекунем. Калима он аст ки ҳарфро ба ҳарф пайванд мекунад, калима меномад. Хуб, Мавлавӣ ТВ фаҳмо. Фарҳод Ҳусейнов 2-3 зиёда ҳарф калима номида мешавад. 2-3 зиёда ҳарфҳо калима номида мешавад. Дилшодҷон сухан, лафз, гап. Хуб, ҷавоби ҳамин бародарро қабул мекунем. куҷо шуд? Шейх Теҷи ду ва ё зиёда ҳарфҳое ки дар якҷоягӣ як маънои томро ифода мекунанд, ҳамин ба ҷавоб қарибтар аст. боз номашро бинависем. Шейх Теҷи. Шейх Теҷи, бале, ҷавоби шумо қарибтар аст. Агарчанде ки яъне 100% нест, аммо қарибтар аст. Яъне воҳиди хурдтарини маънодории забонро калима меноманд. Мисол Сумайя, зебо, мактаб, дарс, забон ва мисли ҳамин. Хуб, Улуғбек Шӯҳратов, алкалимату лафзун тадуллу ала маъна. Бале, ина ба забони арабиша гуфтан. Муслима Теҷи, табрик Шейх, Казан Теҷи, Шейх Теҷи муборак бошад. Хуб, саволи 24 дар мегзарем, ба хотире ки вақтои шуморо нагирем. Саволи 24. Пойтахти Австралия кадом шаҳр аст? Ин саволи осона, тез дақиқа метиҳем ки тез меёбанд. Пойтахти Австралия кадом шаҳр аст? Фарҳод Ҳусейнов, салом ака Улуғбек. Канберра. Фарҳод Ҳусейнов якум ҷавоб доданд. Хуб, аз экрани телефон ҳамин хел аст, аммо аз чӣ бинем як бор? Компютер. Хуб, Фарҳод Ҳусейнов ҷавоб доданд. Дӯстони азиз, агар диста бошен, Фарҳод Ҳусейнов, Канберра. Фарҳод Ҳусейнов аллакай 6 ҷавоб шуд. Акнун Улуғбек Шӯҳратов ва Фарҳод Ҳусейнов баробар рафта истоданд, пешсаф ҳастанд. Канберра. Хуб, бале, Канберра аст. Навиштаи апай очаи лола дурусттар аст, ба хотире ки ду ре дорад. Улуғбек Шӯҳратов, бародар Фарҳод, ассалому алейкум. Хуб, апай очаи лола камтар дертар навиштен. Хуб, ба хайре, иншоалло боз дар саволҳои оянда боз чӣ мекунем. Хуб, саволи 25 да мегзарем. Пойтахти Хитой кадом шаҳр аст? ира тез меёбанд.
پایتخت خیتای کدام شهر است؟ پکین. شیخ تیجه. دوستان به خفگی در من یکم شیخ تیجه برآمده است. یکنین شیخ تیجه پکین. شیخ تیجه. حالا که با دو سوال جواب شد. سیز چینگ بی. خب جواب پکین. بله درست. تبریک شیخ. خب سوال 26. پایتخت سینگاپور. پایتخت سینگاپور. سوال 26. خب یکم کی جواب داد؟ یک لحظه. فرهاد حسینов جواب دادن. یکم سینگاپور. بله فرهاد حسین. جوابی فرهاد حسینов رو قبول میکنیم. پایتخت سینگاپور سینگاپور است. فرهاد حسینов الکی با 7 سوال 4 3 بله با 7 سوال جواب دادن. با 7 سوال. خب با غالبیت فرهاد حسینov نزدیک هستند و اولوغبک شهرتov. مرحمت کنین. خب اوچای لولا نوشتن که من یکم. اینا با یک بار دیگه باز میبینیم. یک لحظه از بالا بریم. اول اوچای لولا این اگر اکران دیده باشین مثلا اپای استراما پکین نوشتن، شیخ تیجه اورو نوشتن، مسلمه تیجه شیخ تبریک، فرهاد حسینov سینگاپور نوشتن. بعد شیخ تیجه بوداپشت نوشتن، فردوس مومینov سینگاپور، دنیا ورلد سینگاپور، لولا سینگاپور. اینا اوچای لولا شما یک چند خطور بگیم پوینترین. یکم خلاص فرهاد حسینov جواب دادن. بخشش زیاد اپا یعنی بعض وقت میشه که اینترنت هست یعنی جواب پیش قفا میان اما در اکران من هم خیلی نشون نیستن. خب اگر به خفگی باشه دوام تیم. در من یکم فرهاد نوشته است. خب دمان هم همون خیلی است یعنی فرهاد حسینov. خب دوستان گرامی به خفگی شود. شما در چه خیلی است؟ همین سوالا کی یکم جواب داد؟ خواهش میکنیم و کمک کنین به خاطر که اپ اوچای لولا یعنی خفه نشون. ایما یکم کی جواب داد؟ در من فرهاد. اویلا توجیک در من فرهاد. خب با فکرم که فرهاد بود. دنیا سلام سازی محمد. خب اولوغبک شهرت فرهاد. سید مراد تیوی فرهاد. من خفنه. خب انشاءالله خفه نباشین اگر دوام میتین بهترین. خب سوال 27 در مگذاریم. سوره آل عمران دارای چند آیت است؟ یعنی سوره آل عمران چند آیت است؟ مثلا سوره ها عدد آیت دارن که یعنی مثلا بعضی سوره هست 10 آیت داره، بعضیش 100 آیت داره. همین خیلی یعنی سوره آل عمران چند آیت هست؟ خواهش میکنم مای قرآن نگاه نکنین یعنی کسی بدونه هم جواب ده. چی گفتین؟ شیخ تیجه 200 اولوغبک شهرت 200. خب یک لحظه. بله 200 است. کسی 200 رو یکم نوشته است از همون برادر درست است. میرویم نگاه میکنیم کی یکم 200 نوشت. مولوی تیوی 285 دسترخوان فکر کرده است. شیخ تیجه 200. خب در اینجا نگاه کنید در اکران شیخ تیجه برآمده است 200 یعنی 200 آیت. بعدا اولوغبک شهرتov، بعدا فرهاد حسینov. خب بریم به خفگی جوابی شیخ تیجه را قبول میکنیم. شیخ تیجه الکی با 3 سوالش جواب میتن. خب اولوغبک شهرتov، فرهاد حسینov و شیخ تیجه پیش صف هستند. میرویم سوال نوبتی. سوال دیگر. سوال 28. عدد آیت های سوره بقره به چند میرسد؟ عدد آیت های
сураи бақара ба чанд мерасад? яъне ки ба мисли саволи пешина аст. Сураи бақара чанд оят аст? шейх теҷи 286, дунёвор 286, мавлавӣ тива 286, улуғбек шӯҳратов 286. бинобар ин якум ҷавоби шейх теҷеро қабул мекунем. дӯстон бехафагӣ, дар инҷа дар экран якум ҷавоби шейх теҷе баромад. ҷавоби шейх теҷе аввал ҷавоб бинем. бале 286 ҷавоби шейх теҷе қабул аст. аллакай шейх теҷе ба 4 савол ҷавоб додан, ба 4 савол. خب سوال 29. سوال 29. کدام سوره است که در وی بسم الله 2 بار ذکر شده است؟ یعنی که خب یک لحظه که جواب مو کمترک. خب کدام سوره است که در وی بسم الله 2 بار ذکر شده است؟ نه یکم جواب ایکی بود. улуғбек шӯҳратов намл, мавлавӣ тиви намл, шейх теҷе тавба. на тавба нест. тавба баръакс фикр мекунам ки бисмилло надорад, агар хато накунам. намехине дастархони зебун намл, фарҳод ҳусейнов намл. хоб якум ҷавоби кира улуғбек шӯҳратов қабул мекунем. улуғбек шӯҳратов намл ҷавоба қабул кардем. خب 4 3 7 улуғбек шӯҳратов ва фарҳод ҳусейнов пешсаф ҳастанд. خب намл фарҳод ҳусейнов намл модар теҷистиромо саволу нохонда ҷавоб навистанд. ки навист? шояд ки дар инҷа як бор ақиб гаштем ку шояд ҳамин ҷиҳат боша. як бор поён омадем ки сари бигем калаи ҷавоб диёр омад, бо ақиб гаштем. сураи намл. бале. хоб 29. саволи 30 мегзарем. исми пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам чанд маротиба дар Қуръон зикр шудааст? яъне номи пайғамбар чанд бор дар Қуръон омадааст? улуғбек шӯҳратов 4 бор. бале, дурустай. бале 4 маротиба. аз инҷа бидем ки муказзи агар ҷавоб надода боша. улуғбек шӯҳратов 4 бор. бале. хоб улуғбек шӯҳратов як ҷавоби дига илова шуд. аллакай ба 8 савол шуд ҷавоб додан. 4 бор. бале, дуруст. аллоҳумма салли ва саллим. бале, саллаллоҳу алайҳи васалам. ита бесавод мен ехе наге иншоалло зуза меоем. оста мерем саволи 31. дӯстони гиромӣ, саволи 31. номи аслии Абу Ҳурайра чист? номи аслии Абу Ҳурайра чист? яъне Абу Ҳурайра кунияшон буд. намехоне акр номи худшон чӣ буд? саволи 31. савол фаҳмон шуд, нашуд? агар нофаҳмон боша бор дига бигӯем чӣ кунем, шарҳш бидем. улуғбек шӯҳратов абдураҳмон, аҳмад ёсин абдураҳмон, дунёвод абдураҳмон. хоб бале, касоне ки абдураҳмон ҷавоб доданд дурустай. абдураҳмон ибни сахр. яъне як инсон як ном дорад, бо як куния дорад. масалан ба мисли ҳамин да, ҳамин номи Абу Ҳурайра ҳам кунияшон аст ва номашон Абдураҳмон ибни Сахр аст. хоб ҷавоби улуғбек шӯҳратов қабул аст. улуғбек шӯҳратов якум ҷавоб додан. аллакай 9 савол шуд, яъне 9 ҷавоб шуд, ба 9 савол ҷавоб додан. хоб табрик улуғбек шӯҳратов. дунё вол падари гурбаҳо
бале кунияшон ҳам хелда Абу Ҳурайра гуфтам, падари гурбаҳо, гурба яъне пишакҳо. Саволи 32-дар мегзарем. Саволи 32. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам кай ва дар куҷо аз дунё даргузаштанд? Яъне кай вафот карданд? Савола диққат, яъне кай ва дар куҷо. Апай ситора, мо гуфтам дарсо тамом шуд. Не, дарсо тамом нашуд. Мо як 3-4 рӯз шуда буд, камтарак мазамон гирифта буд. Аз рӯзи душанбе боз дарсоро давом медиҳем. Дарсои англисӣ, русӣ, туркиро бо давом медиҳем. Хоб, соли 632, 632, 633 дар Макка, дар Макка, дар Макка. Хоб, дар Мадина. Хоб, дар ҳаминҷа ҷавоб ҳаст. баъзеҳо сола тоқа навиштанд. На, ҷавоб пайдо шуд, тамом. ҷавоб пайдо шуд, тамом. ҷавоб Фарҳод Ҳусейнов. Экран агар диста бошен, якум Фарҳод Ҳусейнов навиштанд. 632, яъне мелодия 632 дар Мадина. Хоб, дар шаҳри Мадина 632. ҷавоби Фарҳод Ҳусейнов қабул мекунем, бехафагӣ ниё кунем. Якум аз Фарҳод Ҳусейнов баромадааст. ҷавоба ко бинем. 12 моҳи Рабиулаввали соли 11 ҳиҷрӣ мувофиқ ба 8 июни 632 мелодӣ. Бале. дар инҷа дар ҷавоб нанавистем ки макони вафот, аммо макони вафот Мадина аст. ҷавоби ки қабул аст Фарҳод. Фарҳод Ҳусейнов. Аллакай Фарҳод низ ба 8 савол шуд ҷавоб метан. Улуғбек Шӯҳратов, Фарҳод Ҳусейнов ва Шайх Теҷаи пешсаф ҳастанд. Хоб, саволи 33-ро мехонем. Саволи 33. Номҳои фарзандони Пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам нависен. Номҳои фарзандошон, яъне чанд фарзанд доштанд, чандта писар буд, чандта духтар буд, номҳошо бинависен. хоб, меҳри модар. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Касоне ки нав омадан, фурсат наёфтем саломшон ҷавоб гардонем. Алайкум салом, ҳаматон хуш омадем. Улуғбек Шӯҳратов, майлаш бародар узр. Фарҳод, машааллоҳ, хуш ба ҳолат. Улуғбек Шӯҳратов бародар, камбеш медонем акай Аҳмад. Фарҳод Ҳусейнов, раҳмат апа. Оилаи тоҷик дар Москва. Фарҳоду дарҷон, иншоалло 500 рубл бурд мекунем. Иншоалло. Модар теҷаи ситрома Фотима. Хоб, Шайх Теҷаи Фотима. Беҳтарин, хубе ки камтар гугла истифода барем. Хоб, Шайх Теҷаи Руқия. Муслима Теҷаи 7 фарзанд, 4 духтар, 3 писар. Хоб, Тоҳир, Қосим, Зайнаб, Руқия. Хоб, дар инҷа чанд кас ҷавоб дод, ҷавоб пурра нест. Ҷавоб пурра нест, яъне мо гуфтем ки чандта аст, чӣ ном доранд. Хоб, дар инҷа агар дар экран аҳамият дида бошем, якум Мавлавӣ ТВ омадааст, яъне ҷавоби пурра бигем. Якум, яъне Қосим, Абдуллоҳ, Зайнаб, Руқия, Умми Кулсум, Фотима. Не, ин пурра нест, пурра нест. Фарҳод Ҳусейнов, Фотима, Зайнаб, Руқая, Иброҳим, Умми Кулсум, Қосим, Абдуллоҳ. ҷавоби Фарҳод Ҳусейнов ва филм пурратар аст. Шумо чӣ мегӯед дӯстон? Дӯстоне ки ҳамҷа ҳастанд, камтар кӯмак кунанд мора. ҷавоби ки пурратар аст? Фикр мекунем ҷавоби Фарҳод Ҳусейнов пурратар аст. баъд аз вай Улуғбек Шӯҳратов, яъне Иброҳим, Абдуллоҳ, Қосим, 3 писар, Зайнаб, Умми Кулсум, Фотима, Руқия. Инҷа бо ҷавоби Улуғбек Шӯҳратов пурратар шуд. Фотима, Зайнаб, Руқая, Иброҳим, Умми Кулсум, Қосим, Абдуллоҳ. ва филм ки аз Фарҳод пурратар мехоне. коз як лаҳза бестен аввал ҳисоб кунем ки яъне аз ҳамин 3 нафар, аз 2 нафар аллакай Фарҳод Ҳусейнов, яъне Фотима 1, Зайнаб 2, Руқая 3, Умми Кулсум 4. Бале, духтаро бачаҳо бошанд Абдуллоҳ, Қосим, Иброҳим 7. Бале, ҷавоби Фарҳод ба филм қабултар аст. Ҳамин хеле Улуғбек Шӯҳратов дар ман ҳамин хел баромадааст.
ҷавоби Фарҳод Ҳусейнов. Фарҳод ҷавобшо қабул кунед. Бале, ба фикри манам аз Фарҳод қабултар аст. модари таҷистероми Қосим, Иброҳим, Абдуллоҳ, Зайнаб, Руқия, Уми Кулсум. бале, апай Стиромо ҳам қариб омаданд, Мавлави Тиҷа ҳам қариб омаданд, аммо ҷавоби ки Фарҳод Ҳусейнов фикр мекунем пурратар аст. Фотимая гуфта буд. як лаҳза. خب از فرهاد حسینов قبول میکنم. یا اون کس اگر زید باشه یکی مثلا اگر ما خطا کردیم باشیم میگن که نه نادرسته. خب اگر کسی بگه که فرهاد پراتر جواب داده چیکار یک آواز بتیم، یعنی اون نقطه علامت بگذارین، اون بله نه، یعنی به نظر من از فرهاد حسینov پراتر است. 8 جواب بود، با یک تا دیگه علاوه میکنیم 9 جواب شد. خب فرهاد اوچای سمیه خان اومدن. سلام. فردوس مومن فرهاد بله. مسلمه تجه فرهاد پره. اوچای سمیه خان 6 تام گوش کرده. تشکر زیاد برای اومدنتون اوچای سمیه خان. خب فکر میکنم زیادتر گفتن که فرهاد نوشتنشون. فرهاد و اولوغبک با 9 جوابی رفتستن، این 9 جواب گردوندن. خب جواب نشان تیم. قاسم، عبدالله، ابراهیم اینها بودن پسرها. زینب، رقیه، ام کلثوم، فاطمه اینها بودن دختراشون. سوال 34. 6 صحابه که از همه بیشتر حدیث روایت کردند کیهایند؟ یعنی در تاریخ 6 صحابه هستند که از همه بسیارتر حدیث روایت کردند. همون 6 نفره کیهایند؟ کسی پر جواب داد جوابی همون را قبول میکنیم. فرهاد حسینov رحمت به همتون برای دستگیریتان. اوچای سمیه خان، فرهاد طغری. خب بهترین. تشکر. سوال 34 فرموش شد نشد. یک دقیقه وقت برای جواب. 6 صحابه که از همه بیشتر حدیث روایت کردند کیهایند؟ سی ثانیه دیگه ماند. مسلم تجی، امام بخاری، ترمذی نه اینها نیستند. اولیا توجیک، ابوبکر، عمر، علی، عثمان، بلال نه اینها نیستند. شیخ ابو هریره، ابوبکر، عمر، عثمان، عایشه، ابو عامر بصری، فرهاد حسینov، ازرویل، اسرافیل، کرام کاتبین. خب وقتی به سوال جدا کرده شده تمام شد. فقط یک لحظه همین جواب یک نفر همجا نزدیک تر است، همین را بسنجیم. خب جوابی پره نیست و حاضر. جوابی پره نیست. اینجا بعضی ها جواب دادن، بگیم 3-4 تاییشه. جوابی پره را منتظریم. بلاغبک شورت فوستوز 4 تاشه گفتیم. خب میبینیم که اگر اون جواب دیگر نباشد اگر و از بالا تفتیش میکنیم کسی که جواب پره یا که مناسب نگردونده باشد بعدا جواب شما را قبول میکنیم. جواب شما بله درسته، یعنی 2 تا دیگهش نیست، یعنی 4 تاش هست. خب مسلمت جست دیوز نیستن. خب یک لحظه من این را تفتیش کنم. کرته های ملی السلام علیکم. کورگان تجه پدلسه باشیم ویدیو. تشکر زیاد کورگان تجه.
Курган Теджи, ташаккури зиёд барои поделиться сообщества гузоштан. Куртаҳои миллӣ, ассалому алайкум, чӣ саволе? Ва алайкум салом. Шаш саҳобае ки аз ҳама бештар ҳадис ривоят карданд. Курган Теджи, салом ба ҳама. Алайкум салом. Ташаккури зиёд бародар Курган Теджи, аллакай омад сообществаш. خب احمد یاسین، ابو هریره، انس ابن مالک، عبدالله ابن عمر، حضرت عایشه، عبدالله ابن مسعود. 1 2 3 4 5 нафар шуд. ташаккури зиёд Курган Теджи, 5 нафар шуд. Улуғбек Шӯратов 4 гуфтанд, Аҳмад Ёсин 5. ягон кас дига нест, комил кина. Набошад камтарак мунтазир шем, ман ҳамин аз боло бинам ку ягон кас наздиктар нест ба ҳамин савол, ба ҳамин ҷавоб. خب ҷавоб нишон додем аллакай, ба хотире ки бехафагӣ шавад, ки шояд мо хато мекунем ҷое. Ку дӯстони азиз, ҷавоби ки ба ҳамин ҷавоб наздиктар аст? Абу Ҳурайра якум ҳисоб кунед, дуюм Абдуллоҳ ибни Умар, сеюм Анас ибни Молик, чорум Оиша бинти Абубакри Сиддиқ, панҷум Абдуллоҳ ибни Аббос, шашум Ҷобир ибни Абдуллоҳ разияллоҳу анҳум аҷмаин. яъне 6 нафар. акнун ҷавоби ки наздиктар аст дар инҷа? хоб ҷавоби Шейх Теҷи наздик нест, Оилаи Тоҷик наздик нест, Фарҳод наздик нест. Улуғбек Шӯратов хушон гуфтанд ки 4 кас, яъне 4 таша гуфтанд. дар инҷа як кас 5 таша гуфта буд. Аҳмад Ёсин, Абу Ҳурайра, Анас ибни Молик, Абдуллоҳ ибни Умар, ҳазрати Оиша, Абдуллоҳ ибни Масъуд, Абдуллоҳ ибни Масъуд дар инҷа нест. Абдуллоҳ ибни Масъуд дар инҷа нест. Аз шумо ҳам 4 нафар шид. Аҳмад Ёсин, яъне шумо қатъи Улуғбек Шӯратов як ҳастен. дӯстони гиромӣ, Аҳмад Ёсин навиштен, Аҳмад Ёсин, Абдуллоҳ ибни Масъуд навиштен. Абдуллоҳ ибни Масъуд дар инҷа нест. дар инҷа Абдуллоҳ ибни Аббос Абдуллоҳ ибни Аббос ва инҷа ҷавоби Шӯҳрат, Улуғбек Шӯҳратов наздиктар аст. яъне 4 нафар, якум инҳо гуфтанд: Абу Ҳурайра, Абдуллоҳ ибни Умар, Оиша, Абдуллоҳ ибни Масъуд. Шумо Абдуллоҳ ибни Масъуд навиштагиен. Бале, шумо Абдуллоҳ ибни Масъуд навиштагиен ки Улуғбек Шӯҳратов. дар инҷа Абдуллоҳ ибни Масъуд нест. пас ҷавоби кира қабул кунем? ҷавоби Аҳмад Ёсина қабул кунем. Фарҳод Ҳусейн навиштанд ки аз Аҳмад наздик буд. Аср медия, ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Модар теҷистурамо соатотон буд шуд? Не, оли соато беташвишем. Улуғбек Шӯратов дарши устод. Улуғбек Шӯратов, ин савол қабул накунед. Улуғбек Шӯратов, бале. Улуғбек Шӯратов, Аҳмад. хоб аз Аҳмада қабул мекунем, барое ки наздиктар аст. чӣ гуфтем дӯстони азиз? Аҳмад Ёсин. Аҳмад Ёсин. Аҳмад Ёсин як ҷавоб доданд. хоб меравем суроғи саволи дигар. Саволи 35. кадоме аз ҳамсарони паёнбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам пеш аз худаш вафот карда буданд? яъне кадом занаш, яъне кадом занҳош пешаи худаш вафот карда буданд? хоб Улуғбек Шӯратов, Хадиҷа.
خب مسلمه تیجه خدیجه. خب مولوی تیوی خدیجه. 2 نفر هستند. 2 نفر دوستان عزیز 2 نفر است. یه 15 میگرند تیجه. السلام علیکم. و علیکم سلام. خوش آمدید نفر 15. خب فرهاد حسین عایشه خدیجه. نه عایشه بعد از پیامبر گذاشتن. یه 15 همه کسا سوزین تینجه انشاءالله. شکری خدا. خوب. خب چند نفر خدیجه نویسند؟ 2 نفر است. پیش تلفن بسته که با کرونا ویروس نگذارتون. خب 25 لایک ما. تشکر زیاد برای لایک. اویلای تاجیک زینب خدیجه. خب اویلای تاجیک در مسکو جواب دادن. ای 15 گفتن یرحمک الله. سلامت باشین. اپای 15 یهدیکم الله. خب جواب اویلای تاجیک قبول است. سلامت باشین مادر تجستر شما سلامت باشین. اویلای تاجیک. جواب اویلای تاجیک قبول است. خب جواب نشون میتیم. خدیجه بنت خویلد و زینب بنت خزیمه هلالی رضی الله عنهم اجمعین. یعنی خدیجه و زینب نامشون. خب سوال 36. اولوغبک شهرتوف فرهاد حسینوف شما 9 جوابی دارید. یکی از شما باید غالی بیاد. بگم که 4 سوال دیگه است. خیلی با دقت باشین. خب 36. دو کسب کی پیامبر صلی الله علیه و سلم پیش از بعثتش مشغول به آنها بودند. یعنی 2 وظیفه یا که 2 کسب بگیم بهتر است. 2 کسب کی پیش از پیغمبر شدنش به همون کسبا بگیم که مشغول بود. همون کسبا چی هن؟ اپای 15 ما تماشا بین خب میشه. خب اوچه اسمای خون اپای زیبا خب میشینم دیگه افیرو چرخ زده می آید. اپای 15 ما خب میشینم گپ نزده. خب اوچه اسمای خون شیخ تیجه سودا چوپانی. خب بله شیخ تیجه برامدار من دیدسته باشین اگر شیخ تیجه سودا یعنی سوداگری و چوپانی. شیخ تیجه علاقه با 5 سوال چه جواب میتن؟ 5 سوال. خب میگذاریم با سوال نوبتی. چوپانی و سوداگری دو کسب. یکم تجارت دویم سودا. بله سوال 37. 3 سوال دیگه مون. جزئی 30 قرآن دارای چند سوره است؟ یعنی پاره 30 چند سوره داره؟ پاره 30 قرآن چند سوره داره؟ اپای 15 گفتن ای بینه ما همینجا باور میکنه. اپا باور میکنه. خب اولوغبک شهرتوف 48 نوشتن. خب جواب تو حاضر نیست. جوابی پر درست حاضر نیست. جوابی پر درست حاضر نیست. خب فرهاد حسین اولوغبک شهرتوف شما خیلی چقام باشین چوست و چالاق باشین که یکی از شما جواب بده غالی میشوه. یکی از شما اگر جواب نده برنامه به غالی بمونه چی؟ برای شرطی برنامه 10 جواب باید بده.
خب فرهاد حسینов مادر تجستراما 46 فرهاد احمد یاسین 37 نوشتن. بله درست است. 37 سوره است. احمد یاسین تبریک. احمد یاسین الکی بعد سوال چی جواب میتن؟ احمد یاسین جواب یافت 37 سوره. 37 سوره. سوال 37 37 سوره. سوال 38 صلاح الدین ایوبی کی به دنیا آمده است؟ سوال تاریخی است. یعنی ترک است با فکرم اگر خطا نکنم، یعنی از ترکیه. صلاح الدین ایوبی کی به دنیا آمده است؟ آواز تیجه سلام علیکم و رحمت الله و برکاته با تمام مسلمان ها. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خوش آمدین آواز تیجه. توفیق قیام الدین سلام با همه دوستان و علیکم السلام خوش آمدین. خب سوالی چندم بود؟ 38 بود. فهمو بود نبود؟ صلاح الدین ایوبی کی به دنیا آمده است؟ خب نه نادرست های. بخشش کی احمد یاسین جواب تونه یک بار دیگه بنویسین. من سراسیمش نگفتم نادرسته. جواب تونه یک بار دیگه بنویسین برای که یکم شما جواب داده بودین. احمد یاسین برادر فرهاد یکم خفه نشین. یعنی یکم احمد یاسین جواب داده بودن. احمد یاسین بله 11:38 من دیده بودم. کمتر سراسیمش نگفتم که خطا است. احمد یاسین جوابتون درسته. فرهاد حسینов و دیگر دوستان اگر اهمیت داده باشین یکم احمد یاسین نوشتن با کور کردن. نمیدونم برای چی. احمد یاسین سبب کورکنیتون در چی بود؟ احمد یاسین جوابتون درسته. فقط سبب کور کردن جوابتون در چی بود؟ 532 11:38 میلادی درسته. جواب احمد یاسین قبول میکنیم. احمد یاسین با 3 سوالش جواب میتن. احمد یاسین نگفتین. همینجا هستین؟ نه همین 11:38 ننویسین یکم بار. احمد یاسین یعنی نیوکنین در اینجا 11:38 نویسگین. همین یکم باره که نوشتین کور کردین 11:38 بود یا که نه. اگر 11:38 نبود پس جواب فرهاد حسینov قبول میکنیم. یعنی به خفگی کی جواب احمد یاسین دید یکم بار نویسین دوستان گرامی. احمد یاسین چی نوشته بود که کورش کرد؟ من 11:38 دیده بودم. اگر خطا که حساب باشم بگیم که خیلی خطا کردیم. احمد یاسین نه نوشتم. نه یعنی که 11:38 نوشته نه. اگر نه نوشته باشین تمام جواب کی را قبول میکنیم؟ فرهاد حسینov. احمد یاسین نه یعنی چی را در نظر دارین؟ یعنی که 11:38 ننوشته بودین یکم بار. همین خیلی است. همین خیلی باشد اگر ننوشته باشین بگین که ننوشتم 11:38 من جوابی 11:93 بودن. خب خیلی باشد جوابی فرهاد حسینov قبول میکنیم. 11:38 درسته. 11:38 تشکر رو برادر فرهاد حسینov الکی بعد 10
савол ҷавоб доданд. Акнун агар ягон кас аз Фарҳод Ҳусейнов зиёдтар ҷавоб натиҳад, ғолиби имрӯза Фарҳод Ҳусейнов дониста мешавад. Ба ҳар ҳол ду саволи дига ҳаст. мегзарем ба саволи 39. охирин моҳ дар солшумории ҳиҷрии қамарӣ, яъне ҳаст солшумории милодӣ ва солшумории ҳиҷрии қамарӣ. Дар ҳамин солшумории ҳиҷрии қамарӣ охирин моҳаш кадом моҳ аст? тавфиқ қиёмиддин эбюк лучбирҷон кунен админ хуршед абдуллоев салом ака сози хуби коросоза шукри худо хуб тенҷ ва алайкум салом. шумо сози хубен? казан теҷи Фарҳод муборак бошад. шайх теҷи ҳут не нодуруст. муслима теҷи зулҳиҷҷа. бале муслима теҷи ҷавоб додан. муслима теҷи зулҳиҷҷа. зулҳиҷҷа ё зулқаъда? шӯҳрат улуғбек шӯҳратро бо аллахонум кардем. дар шак мондам. ҳозир лаҳза бинем ку. бале зулҳиҷҷа аст. зулҳиҷҷа аст. бале зулҳиҷҷа. ҷавоби муслима куҷо шуд? муслима теҷе. муслима теҷе зулҳиҷҷа. ҳозир нависем. муслима теҷе. як ҷавоб. муслима теҷе як ҷавоб додам. хоб 28 лайк. ташаккур бародар хуршедҷон. зулҳиҷҷа муслима муборак бошад. ана доно шудӣ. хоб муслима теҷе барое ки ҳози муҳаррам соли нави исломӣ пешаи зулҳиҷҷа буд. бале ҳози муҳаррам аст. бале дуруст қайд кардем. хоб саволи чандум буд? саволи 39 буд. саволи охирон. саволи 40. лафзи дунё дар Қуръон чанд маротиба омадааст? яъне ҳамин калимаи дунё дар Қуръон чанд бор омадааст? лафзи дунё дар Қуръон чанд бор омадааст? яъне ҳамин калимаи дунё. улуғбек шӯҳратов марҳамат. улуғбек шӯҳратов, Фарҳод Ҳусейнов ва шайх теҷе. хоб Фарҳод. хоб тозил ҷавоб нест. ҷавоби пурра нест. ҷавоби дуруст нест. ҷавоби дуруст нест. ҷавоби дуруст нест. дар ин ҷа як аз ҷавоба ду бор навиштааст. ду бор. хоҳиш мекунем кур кунад, як тиша нависа. ба хотире ки ҳозир мо бигем ҷавоби фалонӣ дуруст аст, дар оҷа ду ҷавоб аст. ҷавобтона кур кунем, аз сар як тиша нависем. кадомаша қабул дорем? бародар Фарҳод ба фикр ки манзур ма фаҳмиде, на? яъне шумо ду ҷавоб навиштен, чиро қабул дорем? кадомаша қабул дорем? ба хотире ки якум шумо навистагием, шумо бинависед, мо ҷавоби шуморо қабул дорем, барои шумо якум навистагием. хоб дар ин ҷа Аҳмад Ёсин навистанд 115. чӣ хеле гуфтем? якум Фарҳод Ҳусейнов навистанд. ба ҳамон хотир ҷавоби Фарҳод Ҳусейновро қабул мекунем. Фарҳод Ҳусейнов 115. бале ҷавоб дурустай 115 маротиба омадааст. калимаи дунё дар Қуръон 115 маротиба. бале Фарҳод Ҳусейнов. Фарҳодҷон муборак боша. табрик. ғолиби барномаи 40 савол қисми 4 шуморо медонем ва муборактон мекунем. табриктон мекунем. хоб ягон чӣ набоша, агар масъала нера нишон медиҳем ки улуғбек шӯҳратов 9 ҷавоб додан. Фарҳод Ҳусейнов 8, 10, 11 ҷавоб додан. Дастархон Зебо 2 ҷавоб. Тавозуни ҳақиқат 1 ҷавоб. Амондара медия 1 ҷавоб. Сеф филм теҷа 1 ҷавоб. Имрон Судайси 1 ҷавоб. Очай Лола 1 ҷавоб. Саидмурод ТВ 1 ҷавоб. Шайх теҷа 5 ҷавоб.
احمد یاسین 3 جواب، اویلای توجیک 1 جواب، مسلمه تجه 1 جواب. خب که برادر فرهاد جان، شما بر شما را چه خیلی که مناسب است، یا خود رقم تلفن باشه یا رقم کارت باشه، در زیر همین ویدیو لطفاً بمونین، به خاطر که اون برادر گفت که یعنی یک خیر میکنه که یک دستگیری میکنن، نخواست نامش ذکر کنن. شما در زیر ویدیو نویسین که من غالب برنامه 40 سوال قسم 4 هستم، این رقم تلفنم است، در این رقم بگذارونین، یا که این رقم کارت است، در این رقم کارت بگذارونین. بنابراین من نمیگذارونم، با هم خاطر بتونم که در اوجا بنویسین. خب یا که اگر کدومت که نمیخواین که در کامنتر مثال گپ نامتون باشه و رقم کارتتون یا که رقم تلفنتون، در اینستاگرام من روی کنین دنیای زبان ها، من کپی میکنم با او برادر رویش میکنم، میشه؟ یعنی در اینستاگرام نویسین، در اینستاگرام دنیای زبان ها است، نویسین من کپی میکنم با او برادر روی میکنم. اگر اخی بخواین، اگر فراتون در زیر همین ویدیویی که حاضر رفته است، در زیر همین ویدیو کامنت نویسین و بمونین رقم تلفن یا که رقم کارتتون، چه خیلی که وقتتون معقوله. برادر فرهاد جان بفرمایید. خب یک 2 دقیقه کامنت رو میخونیم، بعد با همین افیر ختم میکنیم. خب کازان تجه فرهاد 592 یه 15 میگرم دوستان، من برام فرزندوی و نبارم ساعت 21:15 شد ما. خب اپای 15 میگرم تشکر برای اشتراکتون، برای دستگیریتون. سلامت باشین، دسترخوان زیبا مبارک شوه فرهاد. بله مبارکتون شوه. یه 15 میگرم در امان الله باشین. خوابکای رحمانی سلامت باشین. با شما نیز خواب رحمانی. مسلمه تجه همین دنیا چی در اظهارش میخوانن در قرآن استاد ادغامه کو خودش اکی را از یگان قاری میپرسنده، یگان قاری که در ساحه قرآن علم خوب داشته باشه از اون پرسن خوب میشه. مسلمه تجه شیخ تجه مبارک شود نوشتن. یه 15 میگرد فرهاد تبریک دوستان. کازان تجه فرهاد مبارک باشد تبریک. دلشاد جان تبریک فرهاد. فرهاد حسین رحمت کلام به همتون برای دستگیریتون اپاها و اکوها. اوچه سومی خون تبریک فرهاد. مسلمه تجه فرهاد لایک موندن. احمد یاسین عجایب. شیخ تجه امروز ما کمتر دیر کردیم. خب از هفته آینده یعنی هر روز یک شنبه ساعت 8 آغاز میکنیم، به شرطی که در همین اینترنت ما یگان مشکل پیدا نشود. کوشش میکنیم که ساعت 8 سر کنیم، مثلا هر روز یک شنبه. احمد یاسین عجایب. شیخ تجه خداوند نگهبانتون باشد، شما را نیز خداوند نگهبان باشد. فردوس مومنوف استاد کی با میشه؟ روز یک شنبه ساعت 8. شیخ تجه برادرای دستگیری کنین، سب 6 تا شده شود، من دستگیری میکنم همه را ان شاء الله. من 1020 شدم. خب این برادر شیخ تجه را دستگیری کنین. اوچای لولا با نبریدم 500 سوم، همین 500 نمیرزید چی؟ نمیرزید پولی بلیت تاجیکستان رفتن. شاید نمیرسد که تا پولی بلیت انشالله هفته آینده اپل اوچای لولا. فرهاد حسین اکا اینومی من یگان کمبغل ده صدقش کنید. خب در همین تای همین ویدیو بنویسین، اولش که بگیرینش حق حلال اختونه که فرهاد حسینов، اما اگر بخشیدنش باشین خواهش میکنم شما در زیر همین ویدیو نویسین که مثلا من فرهاد غالب برنامه 40 سوال قسم 4 غالب آمدم و همون 500 روبل بخشیدم، شما بگیرین حتما در اون کمبغل بتینش. یعنی میخوای بنویسینش، او برادر میبینه کامنت شما را، شاید در همینجا باشه حاضر میگیره چیکار میکنه در اون کمبغل میتیش. خب کجا شد؟ شیخ تجه ساعت ما 2:17. اگر نمیدونم جای شما کجای ساعت شما چنده، یعنی ساعت ما ساعت مسکو را در نظر دارم، یعنی با وقت مسکو ساعت 8 روز یک شنبه. مسلمه تجه 8 کجا استاد؟ 8 مسکو. اوچای لولا فرهاد تبریک. مسلمه تجه مود سیبیر نمیدونم ساعت چنده، ساعت با وقت مسکو ساعت 8 مسکو. ساعت 8 با کدام؟ با وقتی کجا؟ با وقتی مسکو. عمر همین مایم 500 روبل موندم ادمینی کانال بگو میپرتم حاضی تا باور کنن روزی شما دنیای زبان ها.
ам бародаре ки ваъда кардан шумоен, Умар, ам бародаре ки ваъда карда будем ки ман 500 рубл мегзаронам шумоен. Агар шумо бошен, хуб Фарҳод Ҳусейнов инами бародар ҳастанд. хуб ҳамин бародар будиям. Иҷа навистанд ки бале. хуб бародар Умар ина Фарҳод Ҳусейнов ғолиби имрӯз дониста шид. хуб байни худтон маслиҳат кунед. Яъне хо Фарҳод Ҳусейнов бигираша, хо Фарҳод Ҳусейнов бигираш ки ба ягон камбағала тақсимш кунед. Чӣ хеле ки шуморо муносиба, яъне байни худтон маслиҳат кунед. Иҷа ман ягон яъне дахолат намекунам. Фарҳод Ҳусейнов ё ки ба ҷиянора ягон чиз бихаред. Инами Умар аст, ҳамон бародаре ки пешниҳод карда буд. Ина Фарҳод Ҳусейнов, марҳамат, ҳардутон маслиҳат кунед. Умар Фарҳод бугӯ ман ҳозир пеши бародарода мепартом ҳамиҷадаям. Инаи мардами хамешава ина. Дар ҷош кутесаги мепартом. Шайх теҷе шудаги фаҳмо. Шайх теҷе мо дар Сибир. Сибира рости намедонам ки соат чандай. Умар акай дунёи забонҳо ман ҳамон бугӯ. Хоб ина гуфтем. Умар бале аз дигар телефон. Хоб Фарҳод Ҳусейнов ака чанд сум ҳаст? 500 сум гуфта будам. Шайх теҷе муслима шумо дар куҷо? Умар табрик чӣ тавр ки шумо бихоҳед бародар Фарҳод. Умар 500 рубл. Муслима теҷе Умар мошааллоҳ. Муслима теҷе шайх мо Красноярск. хоб Фарҳод Ҳусейнов ина 500 рубл навиштиян. 500 рубл гуфтестанд. Умар ин у қадар пул нест, аммо шумо ғолиб ҳастед, ин ҳаққи шумо. Бале. Казан теҷе Умар марди ҳақиқӣ будай, мошааллоҳ. Бале. Мошааллоҳ беҳтарин. Яъне як рӯз хат кардан инстаграмда гуфтанд ки хеле мехоҳем ки дастгирӣ кунем. Гуфтам хоб дастгирӣ кунем беҳтарин. Яъне имрӯза ва рӯзи якшанбе ояндаро ҳамин бародар ваъда кардаги ки дастгирӣ мекунем. Хай баъд аз бо ягон кас пайдо шуд, хоб давом медиҳем. Агар пайдо нашуд, ҳамон 40 сомона хумонда мегзарем. 40 сомоне ки ваъда карда будем як вақт. Яъне 2-3 эфир у тараф бигем да. Шайх теҷе муслима дар Иркутск ҳастам, ман наздик будем. Муслима теҷе Умар худованд баракат зиёд кунад. Омин. Бале. Худованд сафи ҳамхели бародараро зиёд кунад ки пулшона дар ҷои дар кории лозимӣ сарф мекунанд. Дар ҳамхели бародарое ки аз пайи илму донишу савод ҳастанд. Шайх теҷе 1 соат фарқ байни мо. Умар дастгирӣ кунед канали устода бо 500 рубл мемонам. Ташаккури зиёд бародар Умар. Саломат бошед. Хеле миннатдор ҳастем ки дар хеле корода дастгирӣ мекунем. Чӣ мо бошем, чӣ як касига боша фарқ надорад. Алмуҳим корои хайр некда. Умар ман ҳам коргари оддӣ ҳастам, ба ҳамин хотир пул кам аст. Не, пули хуб аст иншоаллоҳ. Дар байни 1 соат 500 рубл фикр мекунем, пули хуб аст. 500 рубл ҳозир тоҷики қад чанд мешавад? 70 сум мешавад, 80 сум мешавад, чанд сум мешавад? Намедонам чанд сум мешавад. Масалан хеле пули хуб аст. хоб муслима теҷа устод ай ислом бо савол тайёр кунед. Ҳар рӯзи якшанбе чӣ хеле гуфтем соати 8 саволҳо ардалаш ҳастанд. Саволҳои соҳаи забони англисӣ аст, забони тоҷикӣ аст, адабиёт аст, таърих аст, таърихи халқи тоҷик, таърихи ислом аст, саволҳои динӣ ҳаст. умуман ардалаш ҳастанд хулоса саволҳо. хоб муслима теҷе ҳоло медароям каналтонда. Казан теҷе Умар мо устода дастгирӣ мекунем, шумо канали моро дастгирӣ кунед. Бале иншоаллоҳ. Дастархони зебо худованд хайртонро қабул гардонад. Омин. Умар ин як шавқ ҳаст саволу ҷавоб. Бале. Муслима теҷе шайх ман канал надорам, подписчикум. Муслима теҷе вазифаи хонагимон чӣ мешавад устод? Вазифаи хонагӣ китоби англисӣ аз синфи 3, адабиёт аз синфи 3, забони тоҷикӣ аз синфи 3, забони англисӣ чӣ хеле гуфтем ва таърихи ислом каму беш, саволҳои динӣ каму беш. Ҳамин чизро агар вақтотон шуд як бор мурур кунед, бигзарен сардастакӣ бихонешон, барое ки дар саволу-ҷавобҳо аз ҳамин китобҳо истифода мешавад. Китоби забони англисӣ синфи 3, ҳамон китобое ки дар мактаб миёна аст. Забони англисӣ синфи 3, адабиёт
забони модари синфи се ба мисли ҳамино. хуб шайх теҷаи хуб як канали мо бидроин муслима казан теҷаи муслима канали моро дастгирӣ кунед. Умар ному фамилиятон рӯӣ кунед, дуруст нависед ё агар хоҳед номерои телефонтон намонед мепартом. хоб ки Фарҳод Ҳусейнов ҳамиҷа ҳастен? Агар ҳамиҷа бошен ному фамилиятонро дар комментария бинависен ё ки рақами телефон бинависен мепартиятон. ё ки агар дар комментария нависта нахоҳен, масалан дар инстаграми ман бидроен, дар инстаграм рӯӣ кунед, ман копия мекунам, дар бародар рӯӣ мекунам. Чӣ тона хо рақами телефон боша, хо номи фамилиятон боша, чизе ки боша, масалан чӣ хеле ки хитом да маъқул боша. беспредели бародар Яқубҷон аст. Салому алейкум устод, сиюм лайк, ташаккури зиёд. Ва алейкум салом, хуш омадин. Шайх теҷи хуб, муслима теҷи no English no English. хоб хай English ҳам хонен хуб мешавад. Умар худованд бою ба давлат шавед. Амин амин. Ман и карта дорам через карта аманда осонай. Через карта амада осонай мефартом. Ҳозир вақт бехато навис. ҳозир фақат бехато навис бародар. Барои ҳамаатон раҳмат. Саломат бошен. Бале мешавад. хоб бародар Фарҳоҷон биромадем. барои вақтои мардума нагирем дига мехоҳем эфира ба поён расонем. як бор дига дар ахир эълон мекунем. Агар бихоҳед номи фамилиятона чӣ хеле бародар гуфт ё рақами телефонтона ё рақами картатона дар комментария бинависен. Дар зери ҳамин видео и бародар мегира хисм мепартия ба онҷа менависа ки партофтон. ё агар бихоҳед дар инстаграми ман бидроен дунёи забонҳо бинависен, ман копия мекунам, дар бародар рӯӣ мекунам ва чӣ кор мекунам шумо да мегузаронад. Чӣ хеле ки барои шуморо маъқул бошад. Агар ҳаминҷа бошед на ҳебген фаҳмем ки мавзӯъ баста шид, эфира қатъ кунем. муслима теҷи устод як ҷаҳон ташаккур. Аллоҳ нигаҳбонатон. Саломат бошед. Ташаккур ба шумо ки қадр мекунед, меоед иштирок мекунед, дастгирӣ мекунед. Умар номроша мегум партоя картам қатъӣ мепартом. Майлаш худо нигаҳдор. бале Фарҳодҷон биромадем. муслима теҷи илмтон Аллоҳ зиёд кунад. устод саломат бошед. шайх теҷи худованд нигаҳбонатон бошад. раҳмат ба ҳама. ҷазакаллоҳу хайран касиро. саломат бошед. ташаккури зиёд. шумо низ тансиҳату хонаобод бошед. ташаккур ба ҳаматон барои дастгиритон. умар устод шумо ба раҳмат вақти намоз шуд. майлиш хоб эфира мо ҳам қатъ мекунем. эй мардуми бедор, паноҳтон ба худо. то дидани дидор паноҳтон ба худо. муваффақу муайяду сарбаланд бошед. Фарҳоҷон чӣ хеле гуфтем дар комментария ки дар инстаграм баъд хат кунем. хоб майлиш дӯстон, аз ҳаматон ташаккур. ҳама каса дар амони худо бошед то боз дарсҳои оянда ё ки эфирҳои оянда. казан теҷаи паноҳи Аллоҳ да бошед. ҳама каса саломат бошед. ташаккури зиёд. худо нигаҳдор дӯстони гиромӣ. муслима теҷаи хуб раҳмат. саломат бошед. хоб умар ҳамиҷа ҳастен? Фарҳод Ҳусейнов навиштам. умар Фарҳод Ҳусейнов хай ака бисёр гуфтан ки бигириш ҳаққи ҳалолтай ина ака номри кардам. умар агар ҳамиҷа бошен ина навиштам Фарҳод. хоб умар навиштан ки вақти намоз шуд ба филм ки баромадан. хуб ман ира копия мекунам, дар инстаграмшон рӯӣ мекунам. Мешавад Фарҳодҷон? ҳамихе чӣ хеле ки навиштен, ҳамихе копия мекунам, дар инстаграмшон рӯӣ мекунам. ё ки дар комментария мемонам. Кадомаш ба шуморо муносиба қулая? ё ки шумо худтон менависен дар комментария. Комментария ҳамин видео да нависен ки инами рақами картамай ман ғолиби барномаи 40 савол ё ки ҳамин нависен худтон мефаҳма ки шумо будем. муслима теҷи хоб раҳмат. шайх теҷи Аллоҳумма аҷирна мин хизи дунё ва азоби охира. Амин. хоб Фарҳоҷон ҳамихе кинала дар комментария нависен ҳамин чизтона гапи гуфтагитона барои ки ва ё гуфтан ки вақти намоз шуд далакай ба филм ки баромада.
فرهاد حسینов ҳоака. хуб беҳтарин мешавад. шумо худтон нависед хуб мешавад. дар комментарий ҳамин видео нависен. бародар иншоалло ки чикор мекунад қабул мекунам. бале бародар мегира тамом туғри мешавад иншоалло. خب دوستان گرامی آخرین بار خیرخش میکنیم نمیخوایم جدا شدن اما وقت خیلی غنیمت است خداحافظی میکنیم تا روز یکشنبه آینده تا درس های آینده افیر های آینده در امان خدا باشین موفق و مؤید سربلند باشین تشکر از همتان برای اشتراکتان